Шамсиддин Раҳмонов донишҷӯи курси чоруми ихтисоси барномасозии Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсии Тоҷикистон мебошад. Ин донишҷӯ дар ярмаркаи ҷумҳуриявии ҷойҳои холии корӣ, ки субҳи имрӯз санаи 6 май дар даромадгоҳи бинои асосии донишгоҳ баргузор гардид, ба худ ҷойи корӣ пайдо намуд. Вай аз рӯи ихтисоси барномасози компютерӣ дар ташкилоти амонатии қарзии Хурдиматин анкета ё худ саволномаро пур карда, ба масъулини ин ташкилот оиди шароити корӣ ва вазифаҳои он суҳбат намуд. Акнун Шамсиддин барои машварат бо масъулини ин ташкилот, ки рӯзҳои наздик ӯро даъват мекунанд, омодагӣ мебинад. аз худи банк вобаста аст, мерем машварат мекунем, ҳам аз рӯи ақида, ҳам аз рӯи чигум донишман ва ба фикрам маълум мекунанд ки маошон чӣ қаст. Донишҷӯён аз ташкил ва баргузории ярмаркаи ҷумҳуриявӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд, зеро ин иқдом имкон медиҳад ки хадмкунандагони донишгоҳ саривақт ба худ ҷойи корӣ ва маоши хуб пайдо намоянд. Дар ин сурат сафи муҳоҷирони меҳнатӣ низ аз ҳисоби ҷавонони тоҷик то ҷое кам мешавад. ба ҷавонон беҳтарин имконият мешавад ҳам барои ҷойи кори худро ёфтан, дар ҷумҳурии Тоҷикистон мавқеи худро ёфтан. ҳаракат мекунад, агар мавқеи худро ёбад, агар ба дигар шаҳрҳо муҳоҷират намекунад. дар ҳар як корхона ҷойи кор ҳаст, просто аз худи ҷавонон вобаста аст. Дар ярмаркаи ҷумҳуриявии ҷойҳои холии корӣ аз ҷониби 146 корхонаву ташкилотҳо беш аз 1800 ҷойи холии корӣ пешниҳод гардид, ки дар натиҷа 54 нафар соҳиби роҳхат шуданд. музди маоши пешниҳод гардида аз ҷониби ташкилотҳо бошад аз 500 то 2000 сомониро ташкил медиҳад. намояндагони Коммерсбанки ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд дар ярмаркаи мазкур беш аз 20 ҷойҳои холии корӣ пешниҳод намуданд. корманди бонки мазкур Абдураззоқ Эгамов мегӯяд, ҷойҳои холии корӣ асосан дар шаҳру навоҳии вилояти Суғд ба корҷоён пешниҳод шудааст. мо дар ноҳияи Спитамин, Ҷабо Расулов, ноҳияи Ашт, ноҳияи Панҷкент ҷойҳои кори холӣ дорем ва вазифаи мутахассиси қарзӣ ва мудири мухеббе музди маошон тариқи шартномавӣ мебошад. сардори сарраёсти омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Ҳокимбек Накатзода ҳангоми суханронӣ ба омӯзгорони забонҳои русӣ ва хориҷӣ, ки бекор ҳастанд, муроҷиат намуда таъкид кард, ки дар омори давлатӣ ҳуҷҷати худро ба расмият дароранд, зеро имрӯзҳо дар вилоят талабот ба омӯзгорони забони русӣ ва англисӣ зиёд шудааст. имрӯз дар асоси барномаҳое ки бо донорои байналхалқии мақомоти омори давлатӣ фаъолият мекунад, ба мо мутахассисони забони англисидон хеле кам ҳастанд ва имрӯз омори давлатӣ ба инҳо яъне ки такя кардани аст ва мехоҳад ки инҳоро ба кор қабул кунанд. дар ярмаркаи ҷумҳуриявии ҷойҳои холии корӣ фестивали атласу адрас аз ҷониби донишҷӯи духтарони донишгоҳ намоиши фурӯши ҳунарҳои мардумӣ манзури иштирокдорон гардид. роҳбарону намояндагони беш аз 50 ташкилоту мақомотҳо молу маҳсулоти истеҳсоли ватаниро ба намоиш гузоштанд. ректори донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсии Тоҷикистон Муъмин Шарифзода мегӯяд, баргузории чунин ярмаркаҳо дар донишгоҳ ба ҳукми анъана даромадааст ва ҳамасола бо ҷалби васеъи корхонаву ташкилотҳои давлатӣ гузаронида мешавад. дар доираи баргузор намудани ярмаркаи ҷойҳои холӣ ва инчунин баргузории намоиши атласу адрас, ки ин ҳам бахшида ба ҷашнҳое ки ин сол барои мо хеле ҳам таърихӣ ҳастанд, аз ҷумла 30-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон, ваҳдати миллӣ ва рӯзи гузашта дар донишгоҳ яке аз маъракаҳои бисёр ҳам барои ҷавонон муҳим, моҳвораи ҷавонон оғоз гардид дар доираи ин чорабиниҳои бошуку баргузор гардида истоданд. ярмаркаи ҷумҳуриявии ҷойҳои холии корӣ дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсии Тоҷикистон соли 4 аст ки ташкил карда мешавад. ҳадаф коҳиш додани сафи муҳоҷирони меҳнатӣ ва саривақт бо ҷойи кори доимӣ таъмин кардани сокинон маҳсуб мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.